хонандагони синфи даи муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Паймон дар доираи дарси кушоди намунавӣ дониши худро аз фанни алгебра санҷиданд. Хонандагон байни ҳам сабқат намуданд. Онҳо ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд. Иҷлосия ва истиқлолият унвони гурӯҳҳо буд. ҳар даста як нафарӣ ба тахтаи синф баромада мафҳуми номгузорӣ кардани номи дастаи худро ба омӯзгорон шарҳ доданд. Пур кардани сканворд, ҳалли мисолу масъалаҳои математикӣ ва саволу ҷавоб байни хонандагон аз мавзӯъҳои дарси кушоди намунавӣ буд, ки хонандагон дар вақти муайяншуда ҳал карданд. дарси кушоди намунавӣ дар муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Паймон тибқи нақшаи шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд бо мақсади амалӣ намудани 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф рӯи даст гирифта шуд ва он дар тамоми муассисаҳои таълимии шаҳр гузаронида мешавад. Рафти дарси кушодро намоянда аз шӯъбаи маориф ва омӯзгорони муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд назорат бурданд. бино ба гуфтаи омӯзгорон, ташкил ва гузарондани ин гуна дарсҳои кушоди намунавӣ байни хонандагон иқдоми хуб буда, бо ин васила хонандагон низ ба чуқуртар омӯхтани фанҳои дақиқ майлу рағбат пайдо мекунанд. мақсад аз гузарондани дарсҳои кушоди намунавӣ ин паҳн намудани таҷрибаи пешқадами омӯзгорон ва расониντани ёрии методӣ ба омӯзгорони ҷавон аст. директори муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Паймон Абдуҷаббор Ғанизода мегӯяд, иштироки омӯзгорони дигар муассисаҳои таълимӣ дар дарси кушод имкон медиҳад онҳо аз таҷрибаи кори ҳамдигар бохабар шаванд. Бо ин васила усулҳои нави таълимро низ аз фанҳои дақиқ меомӯзанд. вай таъкид кард, ки гузарондани ин гуна дарсҳои кушоди намунавӣ дар оянда бо хонандагони синфҳои ибтидоӣ низ ба роҳ монда мешавад. гузарондани чунин дарсҳои кушод, дарсҳои намунавӣ барои як такони нав бахшидан ба ҳар як омӯзгор хело муфид мебошад, зеро ки аз омӯхтан, аз таҷрибаи пешқадамӣ аз якдигар бохабар мешаванд. ман итминони комил дорам, ки чунин дарсҳо на балки фақат аз фанни математика, балки аз дигар фанҳо бигзор дар синфҳои ибтидоӣ бисёртар гузаронида шавад, зеро ки фақат барои манфиати кор мебошад. хонандагони синфҳои болоии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ҷамоати Ёва низ бахшида ба эълон шудани 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф дарси кушоди вилоятӣ гузаронинданд. дарси кушоди вилоятӣ аз фанни физика доир гардид ва дар он омӯзгорон аз тамоми шаҳру навоҳии вилояти Суғд ва мушовирони шӯъбаи маориф иштирок карданд. хонандагон аз рӯи 12 шарт оид ба мавзӯъҳои фанни физика байни ҳам қувваозмоӣ намуда, дониш ва малакаву маҳорати худро санҷиданд. муосиб медиҳем, ки нисбати кори иҷро шуда дар фосилаи вақт тавоноӣ ном дорад, яъне номи дастаи мо тавоноӣ мебошад ва шиёри мо тавоно буд, ҳар ки доно буд, зидониш дили пир барно буд. баргузории дарсҳои кушоди намунавӣ аз фанҳои дақиқ дар тамоми муассисаҳои таълимии шаҳру вилоят гузаронида мешавад. ҳадаф ин чуқур омӯзонидани фанҳои дақиқ ба хонандагон ва огоҳ намудани омӯзгорон аз таҷрибаи кори ҳамдигар маҳсуб мешавад. гузориши Ганҷина Олим ва Фарзона Шамсӣ ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.